Ассалому алайкум подписчикони азиз ва мухлисони канали мо. Имрӯз барои шумоён 4 сар гӯсалаҳои оригинала барои шумо пешниҳод мекунем. Подписчикони аз шумо дастгирӣ якта лайк, подписатсиятон агар моло маҳқул шавад, агар аз наздик рафта дида баъдан бемалол харидор намоятон мешавад дӯстон азиз. Ҳамагӣ 4 сар моли фурӯшӣ мешавад дӯстон азиз. Якум пари мо дута буқача мебошад. Ман ин буқача дӯстон азиз бо якта дигар шери кашаина дута буқача вообще. И сиё алои ани худамо маҳалли худамо дӯстон азиз. Лекин бениҳоят буқачаи ғавсе барои мол карданам беҳтарин мол аст дӯстон азиз. Ино якта параш ки фурӯхта мешавад, ва ин дуюм параш дӯстон азиз. Хӯрдан ва саломатии зӯр моло айни холи ягон хел камбудишон нест дӯстон азиз. Дута буқача якҷоя фурӯхта мешавад дӯстон азиз. Масъалаи нарху навош дӯстон азиз, ҳар душ якҷоягӣ 15500 сомонӣ боз камтун муомила дорад дӯстон азиз. Мана харидори конкретно бошад, агар занг занедон молои харидор кунедон дӯстон азиз. 15500 муомилаш ҳай плюс масъалаи даставкаш бе ягон мушкил ташкил кардан мешавад дӯстон азиз. Агар харидор бошад дар поёни экран номеро соҳиб баш. Анактун мегзорем бо дута дигар қунӯҷинчаҳои фурӯшӣ. Иноям як пара дӯстон азиз. Ҳар душам параш ки фурӯхта мешавад. Мана нарху навош бениҳоят арзон мондааст. Мана успеҳ кунтон харидор намоятон. Дута қунӯҷинчаҳои зоти дӯстон азиз, зотиҳои ало дӯстон азиз. Хӯрдан ва саломатишон зурди достон дӯстон азиз. Масъалаи хурду хӯрокаш саломатиш ва гап нест дӯстон азиз. Моло ҳамаш як хел синни солашон 4.5 моҳа 5 моҳа моло дӯстон азиз. Ҳамин дута пешанги буқачаҳоям 4.5 моҳа 5 моҳа буд. Иноша ҳамин хел қунӯҷинчаҳо 4.5 моҳа 5 моҳа қунӯҷинчаҳо дӯстон азиз. Нархошонам дастрас аст дӯстон азиз. Ин қунӯҷиномо нархошон дӯстон азиз 11800 сомонӣ. Мана камтун муомила дорад. Ҳамин хел нарху наво дӯстон азиз дар ягон ҷо шумо мол пешниҳод намекунад ягон кас дӯстон азиз. Бениҳоят молои фасоне барои шумо ман пешниҳод кардоастем. Успеҳ кунтон харидор намоятон. Хурду хӯрок саломатиш бе каренташ ҳай дӯстон азиз. 11800 сомон даставкаш ки худтон даставка мекунем. Агар не даставкаш худам гӯйтон агар камакак муомила карда барои шумо мана фурӯхта мешавад дӯстон азиз. Харидор бошед марҳамат дӯстон азиз, харидор кунтон молои арзон ба сифат барои шумо.